ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худора шукр, мо ҳам созем нағзем. Иҷа ма обед тайёр кардестам. Чӣ кунем ман шуморо намедонам, мода фақат ами проблема чӣ кунем, авқат чӣ кунем. ҳозир ма биф штекс мекунам, агар номша хато нагуфта бошам. Иҷа гӯшт барои подлив, пиёз, савзи, хай бо томат бо ягон приправа агар духтанӣ бошӣ медозем. Иҷа картошка, иҷа макароно, иҷа гречка. Ина уже тайёр шудааст гречка. Дӯстони азиз, ҳозир ма боша чӣ тайёр мекунам. Подлив ҳозир ячра нишон диҳам. Ина сковородка мадиде қафуша анам хел чиркин шуда. ҳозир мегӯм ки чӣ ба ира нишон додестам. хай и бор дигари пасудовам. Ина и дег худшам хелай ак намедонам оли бо ина дега ма қати чи сафед кардам. азилит қати сафед кардам. Анам хели аллаписа шудак. оли бо ягон хели дига кардан дар кор, ира сафед кардан дар кор. ҳозир ма иҷа руған бирезам дар сковородка. ма чӣ ба сковородка ма нишон додам. Кадом чӣ бугум, кадом асаб вайрона. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى هذا كتاب الله أعذب منهل ننعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا ولتجعليه
في أمرنا وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. نور على مر الزمان تألقا. کدام تازه های комментарияда нависаст ки мақсад ма 1 сол пеш буд 1 сол зиёд шидагӣ буд чихе ма мисол ами коса тавақ ма сафед мекунам гуфта навор кардагӣ партофтагим каналымда агар кадоме надидагӣ боша даромада тамошо кунӣ мебинӣ. баъд амуҷада ман мисол ами деги таваққо ма сафед кардагиюм чихе чиркин будагия до и после навор кардагиюм. ба кадоме комментарияда нависаст ки кимчи нахо ки чиркота нишонти шумо изона мекаши айба намедонӣ. охай и навори ма фақат барои ҳамин чизои тозара нишон додан неста. охе ман ҳамуда ҳаёти зиндагим чизеаст ҳамуро ҳамин хел нишон додестам ягон баҷо накардестам чӣ хеле ки ман зиндагӣ кардестам ҳамуро нишон додестам. ба пурсиданӣ будум ки ҳамин шумоҳо чӣ хел мекунед ки ҳамин хел мисол сковородкаҳотон деги тавоқотон чирк намешава. ҳамира шумо омада ёд медоде ё ки мефаҳмонде. комментарияда метавонед ки бинависе. ма чӣ хеле ки гуфтам кор мекардам. вақте ки кор мекардам бачаҳои ман айзал соатҳои 1 шав 12 шав меоянд. вақте ки дег да авқота намехӯранд худшон ягон котлет ягон тухм ягон чи жарид мекунанд мемонанд. аву гудак намешува ку дега ба дили ма сковородкара ба дили ма намешува мисол. ба ман кай ки вақт ёфтам ба мегирам мешум мисол аму деги тавоқ ман сафед мекунам. шумоҳо мумкин ки фарзанд надоре як хари поки хитонай мисол чирк намекунанд. ман фарзандам ҳамихел чиркӣ мекунам ба ман бекор кашидам тоза мекунам. кадоме ки тоза табиата ё асабиш бардошт намекунад чиркиниро илтимос тамошо накунӣ асаботона вайрон накунӣ. ман ин навора барои амон одамои навора мекунем ки асабошон оромад. ман ягон чизи гуфти гапо чи навор намекунам чи гуфте ҳаст ҳамаро навор мекунам. инам хеле дӯстони азиз иҷа мисол авқот тайёр мекунӣ исмда ҳамаи ҷо беспорядкӣ мешава. ина ба калоно шуда банкаи руған асадкӣ мемона ай сковородко ҳами банкада мегирем мемонам иҷа нахид харидагием я 5 кило 2 картонда тар кардаги мондагием. ана иҷа пасудои ношута хай чи ҳама хел ҳаёт зиндагӣ ҳама хел ҷазир мекунӣ тоза мекунӣ. ман чира шумодан нишон диём фақат тозагира. ба дӯстони азиз чи гуфтанӣ будем ки духтаро дер накунӣ биёе қатъи мо дар группаи мо дохил шаве дар компанияи тозон шоп кор бидрое. ҳозир чӣ қадр спонсоро аксия мондагиянд. шумо ҳам метавонед ки мисол чи дар группаи мо дохил шаве ҳамаи нозикиҳои кора мефаҳмонемтон. чанд бор дар навором гуфтагем ки мақсад чӣ хел кор мекунӣ тозон шоп дар ина группаи мо дар уҷо чанд касо дохил шидагияй. иҷа хариду фурӯш нест фақат ами як бор 200 сомон метихта номнавис мекунӣ тамом дигар айбари боло мешинию ва падаркора гирифтан мегирӣ. анам хеле дӯстони азиз хай то ахири навор бо мо бошед иншаалло ки навори ман шумода мақбул мешавад.
кухнем витишка надора барои ҳамо боша чи гарм мешава баъд фризерои мемонад. инҷа савзи ма дохтам. ози баъди савзи тамак, приправа, овуш мерезем. қариб 1 соат ҷӯшида меистад. подлив мо и подлифай. ина дӯстони азиз, тамата дохтам. ози мекомиша бо ов медозем. баъд тамом. дӯстони азиз, ина подлифа овуша рехтам. қариб 1 соат меҷӯша. 1 соат ки ҷӯшид, баъд чӣ тайёр мекунем. орда қатъи ов якҷоя карда баъд дар дуруни ин мерезем. инҷа макароном, хай гречкам, картошкам тайёра. Картошкаро пюре кардам дар гӯра. ина посудаума шуштам. ҷоваҷо кардам, ягнима кардам. чӣ хале ки гуфтам, чӣ нахи таркарагием. хоҳарам нахи таркара. ай бас ки витишка надора, амхатризо ҳаул мешаванд. ман барои чӣ кухнимона шумода нишон додистам, ба фикрам дар дигари наворумам нишон додагием. мо и хона 3 хона ҳаю ана ба и кухняшай. И кухняшай. намисол хай кухниш паҳмиш 3 метрай, дарозиш ба фикрам ки 4-4.5 метрай. мо хай гирифтагӣ намихай кардагием хидмон. соҳиби хона хай даи Россия нестай. мо хидмон хай и абоёша нав кардем. И мебелора нав харидем. Беувай. Мебелош беувай. И столая дугона ма шуш мебелнида кор мекардак. ҳамо соз кардод. ай соли 2011 ё 12 ма даами Россияюм. Натонистам ои водопроводча хӯрда натонистам. ов мехарем. И бо 1 карсони дига чи нахи тар кардем. 2 карсон нахи чида 5 кило нахитай тар мекунем. Морозилник да мемонем. ба кае ки даркошид раст мегирем. чӣ мекунем? инҷа бо люби тар кардем. И бринҷ барои ош. И бринҷ барои мастова ширбиринҷ. инҷа наскай. И чиай дӯстони азиз, гандуми чикидаги овардаги май Тоҷикистон. И кремон барои торт. И орд барои чӣ зула гирифтан. инҷа шакар. уш люби. иш чӣ орд барои пихтпаз карданам. иш манна каша. И картошкаи пештарамон неш кардеса, гуфтем и картошка тамом шава. ана и картошкаро баъд инҷа холӣ мекунем ҷои картошкада. ордмон ҳоли нимай дига орда да инҷа намондем. барои чӣ нишон додам? И шкаф мода ранги кладовка ҳисоб мехӯрам. чӣ хале ки гуфтам инҷа балкон надора. площадь калона ё некин балкон кладовка надора. ба мо ҳами шкафа инҷа мондем. ранги чӣ кардем? кладовка намихали. ина дӯстони азиз, орда қатъи о яҷоя кардумон. ана ози даи подливмон мерезем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бояд ки 1 соати дига биҷӯша подлифи мо. ина дӯстони азиз, авқоти ма тайёр шид.
лали калон да бардоштум ки ма шавҳару ҷиянам обед мекунем. Хе зелена мечушем ай булош. По видиш вообще дига мешава. Дӯстони азиз, ба мо иштиёи таом касони хурдес аст, ба шумо низ ҳамчунин. Хай то наворҳои оянда дар паноҳи Худо бошем.